Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои ҳамид дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворо оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. Ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. Хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. Ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунен. Мужзани машҳури тоҷик Муҳаммад Ёқубов шаби гузашта ба Дубай рафта расид. Хотиррасон мекунем ки дар он ҷо ӯро муҳориба барои унвон интизор аст. Варзигари тоҷик Муҳаммад Ёқубов бо рекорди 18-0 зидди варзигари амрикои Ошаки Фостер бо рекорди 18-2 муҳориба барои камарбанди WBC. хотиррасон мекунем ки муҳориба аллакай рӯзи 19 март дар Абу-Даби баргузор мегардад. мо ба Муҳаммад Ёқубов дар ин муҳорибаи хеле муҳим бурдборӣ хоҳонем ва дӯстон биёен дар комментария варзигари тоҷикро якҷоя дастгирӣ мекунем. Топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Арман Царукян оиди реванш зидди Ислам Махачев фикрҳояшро гуфт. Ма барои дар топ 5 даромадан бояд ки якду муҳорибаи дигар гузаронам. Агар ки то он вақт Ислам чемпион шава, хеле шавқовар мешуд, агар ки ма довталаб мешудам. мо бо ӯ чанд маротиба вохӯрдем, суҳбат кардем, доимо суҳбати хуб дорем. мо танҳо назари варзишӣ дорем. мо меҷангем ва вазифаи худро ба анҷом мерасонем. як кас ғолиб мешава, а дигараш боша шикаст мехӯрад. ма бо Ислам ҷангидан мехоҳам. ӯ боша ҳозирашда бо ма ҷангидан намехоҳад. албатта ки фаҳмо аст ки барои чӣ. Ислам ин чизро намехоҳад, чунки ӯ дар топ 5 аст. аммо ман фикр мекунам ки ин кор ба наздикӣ мешава, гуфтааст Царукян. хотиррасон мекунем ки Арман ва Ислам як маротиба дар қафас вохӯрда буданд ва дар ҳамон муҳориба Арман шикаст хӯрда буд. бояд гуфт ки ҳамон муҳориба барои Царукян аввалин муҳориба дар UFC буд. баъди ҳамон муҳориба Арман то ҳол бори ҳам шикаст хӯрдагӣ нест. дӯстон, ман шахсан Арманро мешиносам ва бо ӯ суҳбат ва якҷоя тамрин кардагиам. ӯ ҷангвари хеле бақувват аст, аммо ман фикр мекунам ки айни замон ӯ Исламро шикаст дода наметавонад. лекин дӯстон, ман реванши онҳоро дидан мехостам. шумо чӣ? чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов оиди президенти UFC Дана Вайт ва оиди президенти Bellator Скотт Кокер фикрҳояшро баён кард. намедонам ки барои чӣ васоити ахбори омма маро маҷбур мекунанд ки бо Скотт Кокер ва Дана Вайт мубориза барам. ман Скоттро дер боз мешиносам. ӯ аз Сан-Хосе аст, аммо бошум дар он ҷо 10 сол мешавад ки тамрин мекунам. баъзе вақт мо бо ӯ ва бо Хавьер Мендес якҷоя нишаста таом мехӯрем. а Дана Вайт боша барои ман ба монанди амакам шудааст. ман онҳоро дер боз шуд ки мешиносам ва ман бо онҳо муносибати хеле хуб дорам. албатта ки мо дар ин ҷо барои имконият додан ба ҷангварҳо қарор дорем. муҳим нест ҷангвари ҷавон ё легенда, аммо ман дар ин ҷо барои бо Bellator ва UFC мубориза бурдан наомадаам, гуфтааст Нурмагомедов. бале дӯстон, Ҳабиб ҳоло дар ин соҳа навкор аст ва аз ин ду шахс ӯ таҷриба меомӯзад ва баъди рафтани онҳо шояд ки промоутери рақами 1 дар ММА шавад. топови ҷангвари бразилии UFC дар вазни нимёна Гилберт Бионс ваъда медиҳад ки Ҳамзат Чимаевро ба нокаут рой мекунад ва боварӣ дорад ки муҳорибаи онҳо то қарори доварун нахоҳад рафт. ин турнири миллӣ хоҳад шуд ва ман аз муҳорибаи дар пеш истода дар ҳаяҷонам. ман барои муҳорибаи розӣ шудам ки ягон кас қабул кардан намехост ва ӯ барои муҳорибаи розӣ шуд ки ягон кас қабул кардан намехост. рӯзи 9 апрел мо мефаҳмем ки хайпи ӯ то чӣ андоза воқеист. ман дар ҳамаи саволҳо ҷавоб медиҳам. ӯ ҷангвари хуб аст, аммо ман фикр мекунам ки ӯ ҳоло бо рақибони ба монанди ман вохӯрдагӣ нест. сценария беҳтарин, ман ба қафас мебарам ва ӯро ба нокаут рой мекунам. ман боварӣ надорам ки муҳорибаи мо то қарори доваро меравад. намедонам оё сабмишн мешава ё нокаут, аммо ман ӯро дар дуюм ё сеюм раунд мекушам, гуфтааст Бионс. ва дӯстон, чӣ хеле ки худи Бионс гуфт, ин чиз рӯзи 9 апрел аниқ мешавад. барои ҳамин мо ва шумо интизор мешавем. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.